салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, пеша видеоро сар кардан як видеоро лайк меонем, баъд видеоро тамошо мекунем. Бародаро, моро дастгирӣ мекунен. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. Якум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. танировка 10 моҳ, документ 4 моҳ, баллоно нав, элеганс, кондиционер ях, 4 электропакет, срочно сум дар кор. қарор дорад ин мошин дар ҳисор. нархи мошин 65 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 480 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 26 00 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор созай, коробка созай, кондитсионер 100% кор мекунад, сидени лифт, 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 539 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 55 06 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Plus Raji мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. соли 2001 тоза мотор инжектор бо арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 32 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 236 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 10 06 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Plus Raji мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошин бе камбудӣ гаштеса, пул дар кора, барои ҳами арзон фурӯхтест намша, бо камтарак дигар савдоша мекунем. қарор дорад ин мошин дар Душанбе. нархи мошин 32 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 236 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 22 33 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Toyota RAV4 мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор 2.2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. 2006 сола, фули Full HD 4WD бародаро. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 93 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 687 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 61 62 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно сум дар кора, мели чи расходча мегзарем, пусидагӣ варид вапше надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 7000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 52 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 004 33 21 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин тоза, задагӣ пусидагӣ ҳамаш надорад вапше. заводской газ евро 4, мотор инжектор, сентр замок. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 207 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 001 22 59 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی ما وز 2106 می باشد که سالی برورشش 1988 ابیو موتور 06 سوزش ورش بنزین коробка پیداشش مکانیک در امجوسای ماشین گفته است ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد از سالی برورشش تا حاضر یک دست های کردگی تمام قرار دارد این ماشین در ایست روشن نرخ ماشین 10,000 سومانی بر روبل حاضر گردانیم 74,000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 920 08 21 00 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.